аз хоб хеста ба интернет ворид мешавӣ то ин ки камтарак вақтатро хуш бигузаронӣ. Аммо мутаассифона аз блогераш сар карда то сарояндааш ба ту рекламаи ширкати Faberlicро пешниҳод. ира ситивои маркетинг мегӯяд, яъне ки ту як одама мебиёрӣ, ай ӯ як одам фоида мебинӣ. Агар 10 одама биёрӣ, ай 10 одам фоида мебинӣ. Ау 10 одаме ки дар поён то овардагӣ ва ё агар бахчона бо 10 таи дига одам биёранд, ту ай ӯ ва ёшон фоида. салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ ба хайру шодӣ бошад. тамоми шахсоне ки моро тамошо карда истодаед, Фирӯз ҳастам дар ихтиёри шумо ва шумо дар канали Фирӯз FL қарор доред. Рости гап дӯстони азиз, имрӯз бениҳоят як мавзӯи ҷолиб дорем. Барои чӣ? Барои он ки ҳамин саҳар як видеоро барои ман равон кардан, тамошо кардам. Рости гап аз як ҷиҳат хандаовар буд, бениҳоят хандаам омад ва аз ҷиҳати дигар бениҳоят сахт расид барои ман. Барои чӣ? Барои он ки ин шахсият як суханое гап зад ки на танҳо дар ин суханҳоро ман дар симои худам қабул кардам, балки дар симои тамоми шахсоне ки дар ширкати Faberlic фаъолият мекунанд. Ман ҳамин суханро дидаму ва дидам ки бисёр одамо дар комментария нависиянд ки масалан фикрҳои худашонро баён кардиянд, лекин ягонта видео абрашени нест нисбати ҳамин шахсият ки барои чӣ ту ин суханҳоро гап задиву ин суханҳои ту нодуруст аст ва ягон кас ҳамин шахсията исбот накард ки ту чӣ баи хеле гап зади, ин хеле суханҳои нодурусту қабеҳу дағалона ва аз пеши худат гап зади ки дар ҳеҷ ҷо рост намебиёни суханҳои ту. ва ман мехоҳам ки ҳамин рӯз ҳамин шахсията исбот кунам ки тамоми суханҳое ки ту гап мезанӣ ин ҳамаш барои хейт аст, барои он аст ки ту просто мехоҳӣ ки дигар одамон ҷалб шаванд, канали туро тамошо кунанд ва мехоҳӣ ки камтаракам бошад интерес мебоши одамонда. Лекин ман мехоҳам барои шумо гап занам ки бародари азиз Матин блог ана ҳамин шахсият аст. ози баъдтар видеоша мемонам. бародари азиз, ман мехоҳам барои шумо гап занам ки ба ин суханҳо, ба ин видео, ба ин контенте ки шумо карда истодаед, шумо фақат шахсияти худатона паст зада истодаед. бинед, блогеро ду намуд мешаванд. якум намуд шахсиятҳое ки ва ё танҳо бо роҳи масалан нодуруст блогшона пеш мебаранд и фақат корҳоеро мекунанд ки масалан хейт бошад, пастзанӣ бошад ё масалан ягон чизи хандаовар, як кореро мекунанд ки вай кор дар ягон шахсият ягон нафъи намерасонад, ягон шахсията кӯмак намекунад ки зиндагиша дигар кунад, ягон чиз намекунад. Вай фақат пастзанӣ, хейт, штобе ки ҳамин мардума вниманияшро ба худаш ҷалб кунад. ва дуюм намуд блогерҳое ҳастанд ки ва ё дар ҳақиқат коре мекунанд ки дар ҳамин зиндагии мардум, дар фикронии мардум як коре кунанд ки ва ё дар нафъ расад. ва ана ҳамин шахсиятҳо оҳиста оҳиста қадам ба қадам бо меҳнатҳои худашон пеш мераванд, бо ана ҳамун заҳмату меҳнатҳои худашон пеш мераванд, лекин нафъашон ба мардум мерасад, фоидашон ба мардум мерасад. аммо шахсиятҳое ки ба монанди шумо ҳастанд, бародари азиз, ин шахсиятҳо агар пешам раванд, агар ки масалан аудиторияшон зиёд шавад ё ки намедонам просмотрашон зиёд шавад, ино ягон раҳматнома ё ягон кори хайр, ягон кори савобе намекунанд дар ин зиндагӣ, на ба шахсияти худашон, на ба мардуми гирду атрофашон. ва дӯстони азиз, ин суханҳо ба кӣ дахл дошт? ози видеоро мемонам, хуб тамошо кунед, баъдан давом медиҳем. рафтем. айни ҳол дар Тоҷикистон аз ҳама калимаи машҳуртарин ин Faberlic мебошад. Ширкати Faberlic. Компанияи беҳтарини Русия Faberlic. Кор дар ширкати Faberlic. Компания Faberlic. Ба ширкати Faberlic ба шумо кӯмак мерасад. тамоми шаҳрванди Тоҷикистон аз 1 солааш сар карда то 100 солааш пешниҳоди ширкати Faberlicро бениҳоят зиёд шунидааст. гол шавӣ то ин ки камтарак вақтатро хуш бигузаронӣ. аммо мутаассифона аз блогераш сар карда то сарояндааш ба ту рекламаи ширкати Faberlicро пешниҳод мекунад. салом алейкум барҳаматон. ҷӯбаш он аст ки ҳар як нафаре ки ширкати Faberlicро реклама мекунад, мегӯяд ки ин духтарак директор ва ё витса-директори ширкати Faberlic аст. дар ширкати Faberlic аз одама дида директораш бисёртар будааст. ба ин хелфиреб дода нашавед. оё шумо медонед ки он нафаре ки шуморо ба ширкати Faberlic даъват менамояд, аз шумо хоҳиш мекунад ки бо як миқдор пул чизеро харидорӣ намоед то ин ки бисанҷед ва вақте ки шумо харидорӣ мекунед, он нафар аз шумо фоидае мебинад. пас он шуморо маҷбур мекунад ки акнун навбати ту ҳаст ба дигарон ин чизҳоро фурӯхтан. пас шумо маҷбур мешавед ки аз дӯстонатон, хешу табор, ҳамсоя, касеро мешиносед маҷбур бикунед ки аз шумо ягон маҳсулоти ширкати Faberlicро харидорӣ намоянд. бадиаш дар он аст ки ана ҳамон маҳсулот ба нархи худаш намеарзад. яъне шумо чизи ночизро бо нархи гарон ба дӯсту рафиқонатон мефурӯшед. мебарояд ки вақте ки шумо ба ширкати Faberlic ба кор ворид шудед, яъне шумо виҷдонатонро ба шайтон мефурӯшед. ба ҳамаи шумо чизро пешгирӣ кунем ва нагузорем ки духтарони зебои тоҷики мо ба фиребгарӣ машғул шаванд. Матин Муҳиддинов.
ира ситивои маркетинг мегӯянд. Яъне ки ту як одама мебиёрӣ, ай ӯ як одам фоида мебинӣ. Агар 10 одама биёрӣ, ай 10 одам фоида мебинӣ. Ӯ 10 одаме ки дар поён то овардагӣ ва ё агар бахчона бо 10 таи дига одам биёранд, ту ай ӯ ва ёшон фоида мебинӣ. Яъне ӯ одаме ки дар болоя якум часпидагӣ, вай ай ҳамаи поён будагиё фоида мебинад. Ӯ одамое ки дар поён айдами и часпидаанд ва ё нихрина фоида намебинанд. Духтарони азиз, бедор шавед. Ва ё агар иқа фоида намедиданд, реклама ай блогеро заказ намекарданд 500 000 сомонида. бале дӯстони азиз, ана ҳамин шахсияте ки айни ҳол шумо дидед ва суханоша дидед ки чӣ хел сухан гуфта истодааст. Ман мехоҳам ки ҳар як вазражение ки ҳамин шахсият кард, ҳар як радкуние ки ҳамин шахсият кард, дар ҳар як радкуниҳош ман ҷавоб диҳам. ҳамин хел озод хуб ҷавоб диҳам ва барои ҳамин шахсият исбот кунам ки вай нодуруст фикр мекунад, вай фаҳмиши сатҳи бениҳоят паст дорад ки ин хели суханҳоро гап мезанад ва тарбияшам дар сатҳи паст. Агар ки сахтам расад бародар, бениҳоят дар сатҳи паст тарбия. Барои чӣ? Бинед, якум сухане ки ин бародар гап зад, мегӯяд ки вақте ки ман мехоҳам ки саҳар амин масалан сомонаҳои иҷтимоӣ дуроям, аз амин кӯдаки хурд то шахсияте ки ҳама калон аст, ҳама фаберлик гуфтестанд, ҳама фаберлика реклама кардестанд, тамоми блогерҳо ҳама фақат коршон рекламаи фаберлика ё фақат коршон чӣ гӯем фаберлика таъриф кардан ва одаморо ба фаберлик, махсусан занҳоро ба фаберлик даъват кардан. Якум ман мехоҳам бародар азиз барои шумо гап занам ки чизе ки дар бораш бисёртар мардум гап мезананд, ин топови чиз аст. Ин топдааст. Барои чӣ? Барои он ки дар бораи iPhone гап мезананд, дар бораи шахсони номдор гап мезананд, дар бораи Samsung гап мезананд. Ҳамин тамоми бренд моделҳое ки ва ё топ дастанд, ҳама вақт ва ё дар центр вниманияи мардуманд. Яъне мардум ҳама вақт дар бораи ва ё гап мезанад. ин ҷавоб дар якум саволи шумо ки ҳама мардум фаберлик мегӯянд. Дуюм, масъалаи блогеро бар. Блогеро барои чӣ фаберлика реклама мекунанд? Блогер шахсиятеро мегӯянд ки вай авторитет дорад дар определёни аудитория. Яъне сухани вай дар ана ҳамон одамое ки вай тамошо мекунанд гапш мегзарад. Ана ҳамин шахсият блогер мегӯянд. Ва блогеро ва ё пешравӣ мекунанд, масалан контенти нав месозанд, як кор мекунанд. Аз чӣ сабаб? Аз сабабе ки реклама мекунанд. Яъне даходашон аз ҳисоби реклама аст. Инстаграм вайдо пул наметиҳад. Мардум вайдо пул метиҳанд ки ача реклама кунад. Когда ҳамин фаберлик набошад, ҳамон блогерое ки шумо нишон додед ки иш реклама кардед, агар фаберлик набошад, баъзан ҳамон блогерҳоро ҳам чӣ даходшон ҳамин реклама кам мешавад. Ин якумин чиз. Дуюмин чиз ки шумо мегӯед ки ҳамон шахсияте ки дар боло ҳаст, ситивои маркетингда, ҳамон одаме ки дар болои боло аст, ҳавай фақат пул кор мекунанду дига тамоми одамое ки аз паси вай омодагӣ ҳастанд ва ё ягонташон пул намегиранд ва ё фақат мебиёнд барои фоидаи ана ҳамон шахсияти бологира кор мекунанд. Бинед бародарҷон, ман мехоҳам барои шумо гап занам ки ҳамин фикре ки шумо доред, ин фикра одаме ки дар намедонам 20 аср пеш зиндагӣ мекард, ҳамон одами 20 аср пешам намегӯяд гапа. Барои чӣ? Барои ки фаҳмише ки шумо доред, ҳамон гове ки дар оғил месад, ҳамон гов аз фаҳмиши шумо хубтар фаҳмиш дорад. Барои чӣ? Барои он ки ман худам шахсан шахсият ҳастам ки 3 сол пеш фаберлик омадам, як сомона дар кисам надоштам. Бо 0 сомон ман фаберлик омадам ва мара шахсоне ки мара даъват кардан, наставником мара як хеле тарбия кардан ки ман сухан рондан, зиндагима иваз кардан, даромади калонда биромадан ва дигароро ёрдам кардан то ин ки зиндагишона иваз кунанд, фикронишона иваз кунанд, соҳиби даромади калонда бироянд. Ана ҳамин хел шахсият шудам. Шахсияте ки ҳеҷ кас набуд, дар фаберлик касе шуд. фаҳмидесед? Ман ина худам як мисоли оддӣ ва мисли ман оли бо ҳаст миллионта одамое ки дар комментария менависанд, шахсоне ки дар командаи мо зиндагишона ба куллӣ иваз карданд. Инҷа ба дар фаберлик шумо барои дига каса кор намекунед. Дар фаберлик шумо барои даходи дига каса кор намекунед. Инҷа ба ҳар кас барои худаша кор мекунад. Кадоме ки чӣ қадар меҳнат кард, ана ҳамон шахсият ана ҳамон қадар дахода мебирояд. Агар ки шумо розӣ бошед бародар, мо метавонем ки якта аз пеш биёед, ду каса совместни видео мекунем, чӣ вазражение ки шумо доред, шумо дар рӯпаруи ман мешинед вазражението гап мезанед, ки фаберлик ин хел, фаберлик ин хел. Ман ҳамин хел як қатӣ сухан дар сухани шумо ҷавоб медиҳам ва шуморо дар ҷоатон мешинонам ки чӣ гапе ки шумо мезанед хато аст. Анаку бинед. Хуб, бо дигар суханҳое ки гуфтанд, одамо худашон реклама мекунанд ва мегӯянд ки аз одама дида ман фикр кардам ки аз одама дида дар фаберлик директор бисёр аст. Албатта дар фаберлик ҳазорҳо, миллионҳо одамое ҳастанд ки ва ё директор шидагӣ. Директори фаберлик кира мегӯянд? Шахсияте ки гурӯҳи корӣ ташкил кард,
потом и кровью, просто так не. Вай меҳнат кард, арақи ҷабин резонд, шабу рӯз хоб нарафт, қати одамош кор кард, команда кард ки вай директор шавад. Вай просто так директор нашуд. А директори Фаберлик аз шумода доходиш зиёдтар аст. 10 вайной аз шумода доходи зиёд дорад директори Фаберлик. Агар бовар накунед, оли бо мардум да комментария менависанд. Хоб дигар сухане ки гуфтам инҷо мегӯяд ки одам вақте ки шуморо даъват мекунад, вай аз шумо хоҳиш мекунад ки харид кунед, хоҳиш мекунад ки бороро бихарӣ. дар ин сухан шумо ман чӣ хел ҷавоб дода ҳастам, мехоҳам гап занам ки дар Фаберлик мо ҳеҷ кара зора намекунем ки биёяд харад, мо ҳеҷ кара хоҳишам намекунем ки биёяд харад ва шахсоне ки дар Фаберлик фаъолият мекунанд ва ё муттаҳам нестанд ва ё тавбанда нестанд. шахсоне ки дар Фаберлик кор мекунанд ва ё одамое ҳастанд ки ҳамчун шахси диҳанда, ҳамчун шахсияте ки дар дигарро имконият метиҳад ки зиндагишона, фикронишона, сифати зиндагишона иваз кунанд ва мисли ту дигар сухан гап назананду мисли ту бар ин одам дигар фикр накунанд. мо ана ҳамин хел шахсҳо ҳастем. хоб бо диққат гӯш кун. Фаберлик да вақте ки мо шахсиятҳоро даъват мекунем, мо ба ёда имконият метиҳем ки ва ё зиндагишона иваз кунанд. аммо одамое ки мо даъват мекунем ва ё бегуфти морам дар хонашон сар либос пасуда мешӯянд ва ё бегуфти морам ранги ту бар ин кисои магазинчиёро бой кардесанду пур кардесанд. аммо дар магазин ва ёда на тахфиф метиҳанд, дар магазин барои хариди ва ё на ва ёда туҳфа метиҳанд ва ё аз магазин харид мекунанд, аммо маҳсулот ҳалол аст, сифати баланд дорад, ё ки срокаш гузаштагӣ ё нагузаштагӣ ва ёда ҳеҷ кас гарантӣ намедиҳад, сифати вай фақат худованд медонад. А Фаберлик да мо консултанта даъват мекунем, вай маҳсулота ба хоҳиши худаш барои худша харид мекунад, ҳамин чизе ки аз магазин мегирифт. Лекин фарқияташ дар чи аст ки дар инҷо вая постоянно без перерыва тахфиф метиҳанд. Плюс вай барои хариди кардагиш туҳфа метиҳанд. Ҳамин худат охирон бо таяи мағоза ё ки бозор харид карда будӣ, туҳфа дода буданд ё ки скидка карда буданд. Аян вақте ки таваллуд шудагӣ ба фикр ки дидагӣ нест чизора. Манам дидагӣ набудам то вақте ки Фаберлик наомадам. Ва сеюм маҳсулоти босифат. Ин одам просто метавонад барои худша харид кунад. Бинед, ман як нафар даъват мекунам, вай просто барои худаша харид мекунад, вай скидка мегирад, туҳфа мегирад, маҳсулоти босифат. Ба фикри шумо ман кори хуб кардам ё ки кори ганда? як нафара ёрдам кардам ки вай дар хонаш эконом кунад, маҳсулоти босифат истифода барад, плюс боз туҳфа гирад, рӯҳаш молида гардад. ба фикри шумо ин кори хуб аст ё ки кори бад? Просто хатам хулосабарорӣ кунед барои шахсияте ки дар Фаберлик харид мекунанд. ман даъват мекунам, вай просто барои худша харид мекунад. дуюм, ман даъват мекунам одама вай просто интихоб мекунад, мегӯяд ки ман дар пули тест кор кардан лозим, ман мехоҳам ки фурӯшам. вай меравад ҳамин рӯз дута шампун, дута средства, дута зубная паста, дута маҳсулот барои шустани либос мефурӯшад, 20, 30, 50 сомон дар як рӯз кисапули фоида кор мекунад. аз ҳисоби фурӯши кардагиш, меҳнати ҳалолаш қати, маҳорати фурӯшандагиш қати кор мекунад. 2 кило картошка, 2 кило пиёз, 2 кило сабзӣ гирифта рафта зиндагиша гузарондааст аз ҳисоби меҳнатош дар ширкати Фаберлик. ман кори хуб кардам ё ганда? ман як нафарро даъват кардам, вай Фаберлик да бизнес кардесай. вайрам ранги ма дигар нафарро даъват кардесай, што ки вайрам просто барои худшона харид кунанд, ё ки вайрам хоҳанд ки кисапули кор кунанд фурӯшанд, ё ки вайрам хоҳанд ки пули калон кор кунанд бизнес кунанд. вай одам благодаря ма бо кӯмаки худованд вай одам чӣ кор кард? 3, 5, 10, 20, 100 ҳазор сомон доход баромад. ман кори хуб кардам ё ганда? ман сабаб шудам ки ҳама одам сифати зиндагиша иваз кунад, аз як қашоқи бирояд соҳиби як чӣ шавад. ман кори хуб кардам ё ганда? ман кори ганда кардам? не албатта. медонед бародар, тамоми проблема, тамоми мушкили вай дар фикри шумо аст, дар сари шумо аст. ин ҳамаш хейт аст. ва бо як чиз дига шумо гап задед ки бояд ки вайёро бурда фурӯшед, шуморо маҷбур мекунанд ки бихаред ва шумо бояд ки вайёро бурда дар наздикотон, дар хешу табор, дар намедонам дӯстотон фурӯшед. инҷа ба фурӯшандагӣ кардан дар кор нест. мо ягон одама фурӯшандагиро маҷбур намекунем ки вай рафта фурӯшандагӣ кунад. гуфтам бо мегӯям ки шахсиятҳое ҳастанд ки ва ё мехоҳанд ки пули тест кор кунанд ва ё худашон бо ан ҳамун волияи худашон ба иродаи худашон фурӯшандагиро қабул мекунанд. лекин командаи мо да ҳамин Фаберлик Forever да ягон одама мо фурӯшандагиро ёд намедиҳем. мо одаморо даъват мекунем што ки ва ё сифати зиндагишона иваз кунанд, доходи калон да бибуроянд, и дигароро иваз кунанд, зиндагишона доходшона эконом шона. дар Тоҷикистон маоши миёнаи мардум 1200 сомон ай. мардуми мо да важне эконом кардан. ба фикри шумо ба 200 сомон зиндагӣ карда мешавад? аммо мардума даъват мекунем ва ё да хонашон да буҷаи оилашон эконом кунанд. мо кори хуб мекунем ё ганда? худатон хулосабарорӣ кунед, ман чӣ намегӯям дигар. далши ва бо гап зада ки шумо маҳсулоти бесифат мехаред, лекин нархи калон катед. дар Фаберлик ягона хубие ҳаст, ягона беназирие ки Фаберлик дорад ва тамом ягон бозор, магазин, ягон ширкатҳои абарқудрати рӯи дунё надоранд. Фақат Фаберлик ҳамин хубиро дорад ки
зиёда аз 10,000 намуд маҳсулот истеҳсол мекунад ва ана ҳамин маҳсулотош барои тамоми табақабандии мардуми ҷомеа нархаш дастрас аст. ҳам мардуми камбағал, ҳам мардуми миёна ва ҳам мардуми бой зиндагӣ мекардагӣ аз Faberlic маҳсулота вобаста ба пули кисаш харид карда метавонад. аз шумо мағоза меред, як маҳсулота мехоҳед ки харид кунед, ҳамон чиз ба дастрасӣ пайдо надоред. аз Faberlic мебиёед, масалан гӯем якта шампун аз 12 сомон сар мешавад то 55 сомона. ва як хуби дигараш дар чи аст ки дар Faberlic шумо маҳсулота дасти аввал харидорӣ мекунед. аз мағозаву бозор шумо маҳсулота харид мекунед. магазинчӣ аз куҷо мебиёрад? Магазинчӣ маҳсулота мебиёрад аз оптови калон, аз оптови хурд. Оптови хурд мебиёрад аз оптови калон. Оптови калонда мебиёранд дастафшикое ки то граница доставка мекунанд ва шахсоне ки доставка мекунанд то границара ва ё мегиранд маҳсулота аз завод. дасти чорум шумо маҳсулота дасти панҷум мегиред аз мағоза вақте ки харид мекунед. аммо аз Faberlic шумо маҳсулота мегиред аз завод, прямой аз завод мегиред. барои ҳамин Faberlic да шуморо маҳсулоти ба сифат, ба тахфифи калон ва нархи дастрас қатӣ метиҳанд. ана бинед, ҳамон завод маҳсулота то граница равон мекунад, дар толи маҳсулот пул мемонад. албатта вай тупой нест ки пул намонад, дар толиш нафурӯшад. завод дар оптови калон маҳсулота мефурӯшад, дар толиш пул мемонад? албатта мемонад. оптови калон дар отоби хурд мефурӯшад, пул мемонад? албатта мемонад. оптови хурд дар мағоза мефурӯшад, пул мемонад? албатта мемонад. магазинчӣ дар шумо мефурӯшад, пул мемонад? албатта мемонад. ҳама барои фоидаи худаша кор мекунанд, лекин мо аз сабаби ки фикронимон дар сатҳи паст ин чиза намефаҳмем, дарк намекунем. плюс клиенте ки аз мағоза маҳсулота харид мекунад, вай бо пули рекламаам худаш метиҳад. ана бинед, тасаввур кунед ки як шампуне ки агар гӯем 15 сомон ёки 10 сомон нарх дорад, вай то магазина мебиёяд 5 та даст мегузарад, вай 50 сомон мешавад ва шумо рафта 50 сомон дода ҳавая мехаред. амма одама даъват кардем ки шумо ҳамин маҳсулота 50 даст ё якум даст 15 сомон қатӣ, 12 сомон қатӣ хар. ман кори хуб кардастам ёки кори ганда? махсусан дар ҳамин шароити мардуми Тоҷикистон ки ҳама дастрасӣ пайдо надоранд то ки маҳсулотҳои қимата харидорӣ кунанд. худатон хулосабарорӣ кунед. Faberlic барои чӣ мада пул метиҳад? Faberlic мегӯяд ки ту оптови хурд нара, оптови калон наков, дастафшик наков, то завода набиё, ҳамаи ҳамин корора ман ҳамаша худам мекунам, рекламарам ҳамаша ман худам мекунам. ту фақат ҳамин маҳсулота, ҳамин имкониятора дар дигар одамо чикор кун, предлагат ку, пешниҳод кун. яъне ҳамин имкониятое ки мардум барои худша мехарад, хубиёро мегирад, мефурӯшад, хубиёро мегирад, бизнес мекунад, хубиёро мегирад, ҳаминро дар дигарро чикор кун, пешниҳод кун. яъне ҳамин фурӯши маҳсулоти мара зиёд кун. яъне барои ширкати мара таварабарот сазават кун ва ана ҳамин фоидара ман бо ту ва ба одамое ки дар командаи ту ҳастанд тақсим мекунам. кадоме ки чӣ қадаре ки дар ширкат фаъолият кард, вай ана ҳамон қадар доход мегирад. агар шумо ҳамин қадар кор кардед, ҳамин қадар пул мегиред, ин қадар кор кардед, ин қадар пул мегиред. шумо мисол мумкин гӯед ки масалан одамое ки дар тори шумо ҳастанд, вай одамои тори шумо будагӣ мегиранд, ай ҳама дар пули бисёр одамое ки ина шумо мисол ҳичи намегиред. ман шумо да гап мезанам ки ин сухани шумо нодуруст аст. барои чӣ? барои ки насамни ки мора Ҷафарова Фарангиза якта хешошон даъват кардагӣ ай Ӯзбекистон, ҳамон хешон ина 13 сол пеш ҳамон хешон ҳозир 10,000 сомон доход доранд. шахсияте ки Апай Фарангиза насамни ки мора даъват кард, ҳамон шахсияте ки дар болоай. аммо Апай Фарангиз ҳозир 150-200,000 сомон мегиранд. одаме ки дар тай ваяй. ё мисол мебиёрам худама, мара шахсияте ки даъват кард, ҳозир доходи вай 10,000 сомон, доходи ман 20,000 сомон. фаҳмидед? инҷа ба вобастагӣ нест ки ки шуморо даъват кард. инҷа ба вобастагӣ вае ки шумо худатон чанд каса даъват мекунед, чӣ қадар одам даъват мекунед, чӣ қадар меҳнат мекунед, чӣ қадар кор мекунед. дар Faberlic барои симои зебо, барои суханои зеботон шумо да пул наметиҳанд. инҷа ба шумо пахал мекунед, меҳнат мекунед, баъд доход мегиред. просто так дар ягон ҷо пул нестай. матин блог ва як сухани бениҳоят қавӣ ва як сухани бениҳоят паст гап зад ки охирин гап мехоҳам ҷавоб диҳам ки наист ки мегӯяд ки шумо Faberlic дар вақте ки фаъолият сар мекунед, шумо виҷдонатонро мефурӯшед. матин бародар, ман мехоҳам барои шумо гап занам ки ҳамин суханое ки шумо гап задед, ба ин сухано мо виҷдонамона нафурӯхтем, ба ин сухано шумо виҷдонатонро фурӯхтед. шумо виҷдонатонро ба шайтон фурӯхтесед, шумо фурӯхтесед. барои чӣ? барои он ки шумо мардума аз раҳ задесед ки ва ё як тика нон ёбанд, ва ё инҷа ба бизнес кунанд, соҳиби зиндагии беҳтарин шаванд. шумо мардума задесед. ва дар охир мисли ҳамон одамое ки чӣ мегӯянд, бекорхуҷа ҳастанд, гапҳои дағалона, гапҳои бефоида паст бо реп хонда ба мура. орута қурут кунам охи.
аммо намедонӣ ки чӣ хел як роҳи даромад биёвӣ, аю дар як коре кунӣ ки як мардум дар як фоида шавад. ин хейтота ҳамаша партои дафт кунӣ чӣ кор мекунад? ҳеҷ фоида нест ҳамин коре ки ту кардасӣ. Ягон фоида нест. Ягон кас барои хича наф намегирад. ва агар одам бошӣ, та агар ақл дошта бошӣ, ҳамун комментариёта мехонӣ, ҳамун комментариёта ягон одам туда раҳмат, ягон сухани хуб гуфтаӣ нестай. ҳама фақат паст задагианд. Атуда мефорад ки одамот туда раҳмат бигӯянд ё ки паст бизананд. Туда мефорад ки баъде ки ҳамин дунё гузашти, мурди, бурафти, одамот туда раҳмат бигӯянд. ё ки бигӯянд ки одами нистандарт буд, фақат ҳамаро паст мезад, фақат одаморо айраҳ мезад. бародарҷон, ин роҳе ки ҳасти дар ин роҳ, ин роҳот хатоай. Ин роҳот баргард. ба ин роҳ ту ягон кас аввал дар шахсияти худат наф расонда наметонӣ. барои ҳамин ки ақлта дар сарат биёр, ҳолиам дер нашидай, мо мебахшем ҳамаи суханои тура ва даъват мекунем ки биёй Фаберлик қати мо ҳамкорӣ кунем. биё ҳамкорӣ ки бин ва худат бо забони ҳол гап зан ки иҷоба одамо просто так пул кор намекунанд. ва мо проекти Фаберлик Forever тайёр ҳастем ки тура дастгирӣ кунем бародар. тура ин роҳи бад роҳнамоӣ кунем, шуто ки роҳи рост дар қадам бимонӣ ва шахсияти худат бисозиву дига корои пасту баду разиливу бемаъниву бетарбиягита дига накунӣ. саломат бошед дӯстони азиз ва ҳамин шахсоне ки маро тамошо карданд, дар комментария фикрҳои худатонро нависед. бениҳоят хурсанд мешавам. бо канали Фирӯз FM бимонед. То дидор.